Раҷабов, салом алейкум, якум лайк. Ва алейкум ассалом. Раҳмат барои лайкот. Хуш омадӣ. Салом тахминаҷон, сӯзи саломатӣ чӣ хел? Ва алейкум ассалом. Секретҷон, сӯзи тинҷи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ. И чӣ ташид эфири ма омадӣ? шукри худо хубам, раҳмат. Хуш бошед, саломат бошед ҷонон. Камнамои ку Секретҷон? Соз агане. Робия сеюм лайк аз ман. Ҳозир меом. Раҳмат барои лайкот. Хуш омадӣ. Апай маро закрепит кун, ки видеом просмотр нагирифт, мега. Чита закрепит кунам? Ссилка нестай ку? Лайк мемонаму корума кардан мегирам. Фаҳмо. Чӣ ба эфирм часпидестай? Тахминҷон, ман ҳама вақт влогтам мебинам, неки коммент намемонам. Фаҳмо. Хай бинӣ соз. Ман хиёлам мара ёдат бировардаӣ. Дута видео дорум, ҳоли якча пага мепартом, якча пагаи дига. Насиб боша хай ба тамошо кун. Апай тахминан барои канал ягон чӣ дар кор нест? Чӣ масалан? Раҷабов, нафаҳмидам. Ман эфир ба наменависам. Як бор нома гирифтан гиред. Ман пушти парда ба ҳама вақт. Гап нест, агане фақат номтан мегирам. Хай агане гапам назани салом алейк мекунам, агане фақат майли. Ок мега. Хай раҳмати калон, ки ақаллан пушти парда баям ҳастӣ.
4 лайка бо каду задам, рафтам ай пушти кору борам. элон вақти ҷанг занӯзанӣ мекунӣ, сёмка накунӣ, худона дарди сар мешавад. ягон компира билет дар бор бошад, ман ай ҳисоби худам билет мегирам барои ба ватан баргаштан. чида имрӯз нестанд дугонаҳо, ё ки хуб бошанд. мумкин акай добри пичилавот хуш омаден. созен тинҷен саломатиётон хубай. ай ҳамун кадутон партоин авқут кунам. мақсад ки ягон видеота монтаж кардан, ковер тайёр кардан ё ки логотип ё баннер. ҳай Илҳомиддин ТВ мемонам. Раҷабов ҳамин дуюм канали Илҳомиддинай? ҳозир меоянд ҳамашон секретҷон. гап нестай. ҳама каса хуш омаден дӯстони азиз. салом Раҷабов, як шапка подарка мекунӣ барои ҳамин каналам мегам. шапкаш чи айбу? имрӯз кор нарафтен? имрӯз дина нарафтем. имрӯз бояд ман ай кор меомадаму хоб мерафтам, нарафтам. дина банка маҳкам кардам. рости хушам надод бурам. бефарае шидам ки ина насиб бошад пага мерам. сутка кор карда истем. дигар хадной намегирам. бас ай як дунё заказ кардам велбириста. Раҷабов обуна шидам 50 мегам. ҳо апа Илҳомиддинам мега. фаҳмо. мада ята чӣ сохтабте? ҳамин чӣ мега? заставка мега? чимчи бало мега ку? барои видеора сари видео мемонӣ? ҳам хеле иқа нонои бамаза. ҳо нагӯ. биё секретҷон биё. влогша тамошо кардагӣ? дар коммент нависен, ҳамаша месозам. раҳмати калон. интро ном дора мега. падарка гап нестай. о дилам мухбари дидам мухбари наобромад. о нагӯ. товба. он рӯз қачи қайсингалам видеовизов карда гап зада пухтам. ба мега чӣ ба дайҷо намекардию хеле ноное чӣ? ба гуфтам ки охи давҷаи хеле чизон набуд. гуфтам иҷада ҳамаи чӣ ҳастай дар Россия. ягон тамадам рӯй кун. гуфтам ба ҷони дил рӯй мекунам. қа чизи қимат нест. кошки наздик мебудем. о нагӯ. ту дар кадом шаҳри секретҷон? файзобода шамолош. ассалому алайкум. ва алайкум ассалом. оҳи
созаи хубен тахминаҷон азизам. Оҳи ҳамин бе азизам намешава. Кита ман Екатеринбург ба фаҳмо апаи садоқат да наздик будаида да як ҷо будаен Нисо ҳастай меҳри модар ҳастем ё тобае одама талхакаф мекунӣ. Ман мегӯм бо бача ҳай хуш омадӣ меҳри модар сӯзи тинҷӣ хоҳарҷон саломатиё хубай одама талхакаф накунӣ намешава ҳа қариб ба худо дилум поён фуромада буд. ҳо мега секрет чӣ ба азизам нагӯм ки дад кардима чӣ мега ам хеле бугӯ ҳозир шум яке пушти экран да боша агар ба якбора рост хонатон мебарада ӯ намедона ки ту духтарӣ. шукронаи алло хубам тахминаҷон худо ҳама вақт хуб бошӣ ҷони ман хуш бошен саломат бошӣ. Акаи добри пучалавод механдам. Акаи добри пучалаводам дар пушти экран будайда биёин хона гап нестай адреста бугӯ мерам. чӣ ба иққа камнамо шидаӣ? тоҷикот бисёр мана шавҳарам намемонанд берун баромадан беҳад рашки зиёд. Рашка нагӯ тоба кардам ӯ рӯз чӣ хобе дидай хестай қатъи ман ҷанҷол дорад тоба кардам тоба ҳайрон мешӣ ҳамин хобаш қатъиам соз намегирад шӯи ман. ҳастем ку да ҳамиҷо тахминаи ҷон худо ҳама вақт бошӣ. ҳамиҷа эфирҳои ман бидро гап зан қатъимохӣ ман ҳар рӯз эфир накардаистам. мардаки соз рашк намекунад мегӯянд ноно да гап нест. чорум лайк. салом алейкум сӯзен хубин апаҷон. ва алейкум ассалом киҷон машинаҷон сӯзи тинҷи саломатиё хубай хоҳарҷон хуш омадӣ фарзандо соз раҳмат барои лайкот. мардаки соз рашк намекунад наоборот акаи добри пчелавод агар мардак нағз бина рашк мекунад сояҳошон ба рашк мекунанд. тоба кардам ки дид ин навора ҳамира бинен коммент нависен ира бинен ай хандара сартон мекафам. занбуротона чӣ додаин ҳавая гуфтаистен? Ман саҳри дидам коммент мондам ку ё дига видеотонай. Ман занома тамоман рашк намекунаму мега ай занома чандта зан дорен шумо? Алҳамдулилло соз мега ситора.
худо ҳама вақт соз боши ҷуния паш. Китайца девона кардам. Ҳа, не уша надидам неки. ғайбати мардако чӣ мега? О, кам. Муборак шавад соат ай 4 ҳиссаша буд карден. Кай мешӯем? Соатон пур шава мешӯем. Оли добри пичилавод акамада соатош начикна соат ҷамъ кардатиян 5 моҳ вақт доруман. Бояд дар 5 моҳ ман соатома буд кунам. Ҳозираш да дыта оҳӣ. ҳозираш да дыта мешава. Мардаки берашк мард нест. Ҳоҷӣ Мирзоя гӯш кун, мефаҳмӣ. Рост мегӯй секрет. марди асосӣ марди мусалмон бояд рашк дошта бошад. Ҳо ина шамоли Файзободам тарафдори мо будай. товба кардам товба. Рост мега Ситора. ҳамин зимистон мешава ку товба ҳамин барф намешава рӯи ҳавлиё барфай. баъд шум айдур акама тамошо мекунам. ай дарвоза хела раҳ айда иҷаба ай оина метова ку. ба миёя ҳамин пай по мекова. мақсад ягон кас омад наёмад гуфтам тақарм мекуна ба қатиш ҷанг мекунам. мегум дига кор надорем иту мегум паи по кофта мегарди гуфта мешинум. баъд ҳоҷи Мирзо гуфтагиша соз гӯш накарден мега. ассалому алайкум апаҷон. сӯзи хуби фарзандо сӯзан иншоаллоҳ. ва алайкум ассалом Робияҷон. сӯзи тинҷи саломатиёт хубай хуш омадӣ. фарзандоятам сӯзан тинҷан мо сӯз худора шукр. ҳай лагат хӯрда омӯхта шиден айби ман нестай. як мудда як бор ма ҳамин тари ҷанге мекунем ки товба кардам ҳамаи чира мешиканем. ҳар моҳ яктаи тифал мехарем. ҳама каса сӯзен хубен. худора шукр сӯз Робияҷон. чо кадӣ? дина дига наёмадӣ? мо гуфтем ҳоли Робияҷон мардакша поша канд гирифт ай масаж кунира. алайкум салом Робия апаҷон сӯзен. салом сӯзен хубен ҳама каса. ва алайкум ассалом Оишагул. сӯзи тинҷи саломатиё хуб фарзандо сӯз хуш омадӣ. мо ҳам сӯз меша шукронаи Аллоҳи меҳрубон. худо ҳама вақт сӯз бошӣ ҷоном. 5 лайк раҳмати калон барои лайкот. Робияҷон қалдар қулдуро сӯз гузаштми? ман авқоти шавҳарма бардорам гира рава ба миём. майли хай. ман занон қатъи ҷанг намекунам. Оишагул мега машина. ай ҳаёт бе ҷанг ширин нестай акай добри пичилавод. ҳами қамегум бизанад як муш дар чишмон фингал куна кор бурам ки ҳама бидонад ки мардакаш мардак буда. ина чишмош кабутай хелухел ки ҳеҷ намезана. добри чанд зан дорен мега? дutta дошта якамон. ҳозираш да 2 зан дору мега. ҳозираш да Оишагул фаҳмидия? ҳоли 3-4 шам мешава ба фикрам. ҳозир завтрак обед баъд полдник ужин мешава. зурку чота мешадми иншааллоҳ мега. не апаҷон миёнаш грижа шудагӣ як поша мекаша дар мекунам массаж мекунам. фаҳмо шӯхид мекунем мо Робияҷон. ҳозир миём бо мега гап нестай. акай добрӣ 2 зани дигар бигирен ҳозир кам будай мега.
акай добрӣ асалҳои моҳи август нагирифтен ё не? беҳтарин кор мекунен Рубияҷон, мега Файзобод, мега Файзобод кияй медонӣ? Оишагул Сомонӣ ай Сомонӣ. ба фикрам сеюмаш басай мега. Сета басай. Хай ман рафтам. Ичта омада рафтанай машина. Добрӣ созан медузанотон мега. Тахвинаҷон хезам гӯш карда ягон чӣ ёфта хӯрам. Гап нест. Ҳамаи эфир мекунам то ба кадом манам мефурам ҳар чӣ бихарам. Бихӯрам. Имсол занбурома бисёр кадом асал нестай. Фаҳмо ҷанги хеле намекунанд ми? Сия салам ҷанам салам салам хушгелдон Сия неҷасан? Алтинчи лайк саолайкчун. Оишагул дугона томад. Оишагул азизакам созен хубен мега. Печени пирог пухтаистам дастом. Дастот зайнитай. Хай гӯшкада бишиягане. Оишагул ҷанам мега Сия. Занон қатъи якдигаршон созанд дугонаянд. Вақти ман Тоҷикистон равам якдигариша мешапанд. Акай добрӣ фичилавот ҳардушон дар Россиянд ё Тоҷикистонда? Яхшиам. Лап яхшы. Во Сия ки дил равон кардестӣ мега. Сия Оишагул да сердце равон кардеста. Иқаш мукамнамо гӯи чи Сия ба мега. Сия Оишагул соруширчи? Сия ния гӯрсан мирдир, ҳараларда ҷазирдир. Эфира зада гялмер. Файзобод созен ман нас шугр мега. Сия салам сестрамая. Тахмина ики ушақ пайлаштан. Баша душмадам ҷанам. Салом апаҷон. Ва алейкум ассалом диловар. Сози тинҷи саломатиҳо хуб. Фарзандо созан хушомадӣ. Ман гапи ҳамин дугона ман нафаҳмидам чӣ навистай. Ду гудака нигоҳ кардаиста мега чӣ мега? Добрый мега салом апаҷон. Ва алейкум ассалом. Добрый привет милая. Оҳи. Добрый пчеловод и шуморо хиёли занак кадай. Привет Сия мега добрый. Ҳама каса хуш омаден. Не мега. Охи ми чӣ навистаст ку хонен ман нахонам мефаҳма ба мега мара гап зестам. ин бесавода ҳамитарӣ менависа. фаҳмо майли хайр ба шумо суҳбатҳои хуш хоҳонам тахминҷон. Майли хай. Файзобода Шамолоч хуш омадӣ. Раҳмати калон барои дастгириёт хоҳарҷон. Омада бес хабар бигӣ. Барои ҳамин менависам. Сия ҳардасан? Ман Оишагулу сорушурам одамане. Оишагулу соруштун? Оишагул итра пирсидай. Даиҷа навистай ки куҷошид смсош? Мега дута гудакша мега нигоҳ карда гашта чизе навистаистаи. хуш бошен. Эълон вақти ҷанг занозанӣ мекунед, сёмка накунед, хитона дарди сар мешавад. Чӣ ба нафаҳмидам?
сия навар наё мега добрӣ соза пашмуам созен хубен худора шукр соз диловар ики ушах видеосу пайламуштин санина ушағларымда меним ушағларымда бири гардашман ушағыды балаҷаси бӯи мани ушағымда маним гизимда гизима гӯрдун мана гӯрдун чӣ гуфтанияй нафаҳмидим неу мара гуфтаи вай видеое ки мондум ку дина духтарма ҳавая пурсидаистай ӯ гизим маним блогершамда балаҷа блогеримда сия натарсан добри пчеловод мега охи ҳамин тоҷико ҷанг кардан сёмка кардан депорт шидан ман надидам ира сия мега ки фахриддин оишагула бигӣ оҳи оишагул шу дора гудак дора дӯстон ҳама каса дар комментам лайк монен мега добрӣ мега оишагул акай добрӣ гап метенда оишагул шавҳар дора ду гудак дора ман сия гуфтагиро перевод кардам дурӯғ нагин сия нагуфтаси хе ози ӯ менависад чӣ ба мега номи мара гирифтаистен гуфта ман чӣ бугум аку сия ба гӯед ман оилаи обод дорам шукри аллоҳ нагуфтаси хели оишагул нагуфтаси ӯ духтар бечораи хе добрӣ шумо гирин добрӣ навар наё мега добрӣ мега аллаҳ сахласын не ман намегирам дигар миллатора мега акай добрӣ чиба ман якчида ҳайронам акай добрӣ навасаотон чӣ ба урусан кӯдакотон урусан ё зани урусам дорем сия мега зани тоҷик беҳтарин набераҳом садиқи урусӣ мераванд фаҳмо ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту ва алайкум ассалом мадинаҷон сози тинҷӣ саломатиҳо хубай фарзандако созан хонагиҳо ҳама каса созан тинҷан хуш омадӣ добрӣ набера дорен бо зан гирифтаниен мега добрӣ чанд зан дорӣ бо сеша кофтаистӣ мега наберадорҳо бо зани сеюме гирифтаякамон барои забоншон бе аксент шава гуфта урусӣ гап мезанем фаҳмо ва алайкум ассалом апаи мадина, хуш омадед, мега Оишагул. Чӣ хел шумо духтаро?
худора шукр соз Мадинаҷон. хоҳари қадрдонам, ман роҳанда связ яке гум мешавад. Куҷо рафтестӣ? Сеша накуфтестам, мега. Ваалайкум салом Мадина влог, хуш омаден, мега. Ягон кампира билет дар кор боша, ман ай ҳисоби худам билет мегирам барои ба ватан баргаштан. Хона равам, медаром аду набошад эфир. Гап нест. хуш бошен, саломат бошен. море рафта будем, хона рафтам. Оҳи, зур ку 35 дадр омада море чӣ надидам неки. ба фикрам бо мондагӣ умрам дам намебинам. мепартом расмоша, гап нест. мошин ки мега. ҳама касо як канал ма хабар гирем, влоги нав мондам, мега. ин шаҳри мо чор тарафаш море. фаҳмо. то имрӯза надида бошӣ, дигар намебинӣ. ҳаминро мегӯм. хоб, духтаро дар паноҳи Аллоҳ бошен, ҳаматон ҳатман хабар гирен. хоб, гап нест ай Мадинаҷон. таам дар паноҳи худованд бошӣ. худо нигаҳбонад. раҳмати калон барои дастгириёт. добри одамои ниёзманд бисёр ёрдам кунен, мега Диловар. душаб бандитка. Салом алейкум. Ваалейкум ассалом. Бандитка, хуш омадӣ хоҳарҷон. сози тинҷи, саломатиё хуб? созен хубен? шукрона. чӣ ҳол дорӣ бандитка? кардестам чени зуррасам. акай добри пичалавод, шумо спонсор дорен барои инам? хеле мисол одамое ки ниёзманданд ку ҳаваёда ёрдам карданда. ё хитон чӣ мекунен, ёрдам карда истен? айду тазан зиётиам мекуна? акай добрӣ? худо қабул кунад, добрӣ, мега Диловар. ҳама каса хуш омаден. хаб наистен, гап занен. пага ман кор даём. саволотон боша, саволотон атиен. даиҷа кроме апай тахмина дига ҳеҷ кас саломам намедона. саломи духтара Олег намегирен дӯстон? душа бандитка, меҳмони нави ма ҳай. шинос шавен қатиш.
Бандитка ҳама ҳамиҷа даён. Зиқ наша. Ку гап занен чӣ ба ҳама хаб карден? Не апаҷон, куҷое ки шумо бошен, дар он ҷо зиқӣ нест. Гап нест. Ягон кас эфир накарда истай бандитка? Не аввали. Ба фикрам ҳама ҳоли хубай. Ё хова ё корда ҳама бегаи эфира баробар сар метиҳанд. Барои аввал кай рӯзе ки ман хона даем барвақттар эфир мекунам. Якта шумо кадаги нозирашта. Ҳа, фаҳмо. Шумо Россия даен? Ҳо, ҷонам дар Россия. Омӯзиши ютуб қаблайка. Салом алайкум. Акаю расозен тинҷен саломатиё хуб. Хушомаден. Раҳмат барои лайкотон. Ҳо, душа бандитка дар Россияем. Худат чӣ? Ман тоже Россия. Фаҳмо. Дар кадом шаҳри? Яки мо қатъи дар як ҷо набошӣ? Як ҷо бошем хабарат мегирам. Нури дида тоҷисар. Новосибирск. Ай мо ба фикрам ки дурӣ. Новосибирск дар куҷо намедонам. Хушомаден акаи омӯзиши ютуб. Шнидагӣ ҳастам, дидагӣ нестам, рафтагӣ нестам. Ман дар Обнинск, Калужский область. Кани як видеои маро хабар гирен, марам хабар мегирам. Фаҳмо, ҳо, дур ба фикрам. Тарафҳои шумо ҳози гармай хунук? Мо дар салқин шидай. Исмати Ислом. Ассалому алайкум дӯстон. Ман омадам. Исмати Ислом. Ва алайкум ассалом. Исломсози тинҷи саломатиё хубай? Хушомадӣ. Ай бари боло гузар. Ҳо, ҳама бегоҳ эфир мекунанд, мо ховем мега. Ховӣ диловар? Ҳамин ман ина хатноим ку соати 6 дар хестагиам. Набошад на гудак дорам, на ҳичи кор надорам. Метавонам мисол то 12 хов кунам, лекин ҳам хеле хов накардам. Дар моҳ уже тирамоҳ, ай моҳи октябр охирашта барф меборад, озирашта ҳаво гирифтагӣ. Ай инҷа Сибирски ку тарафҳои мо ҳам гирифтагӣ. Ай ҳамин рӯзо як ду се рӯз шид гирифтагӣ. Дина рӯзаш қатъи борон буд. Эмада ай и гармӣ ки иҷай ку ҳаво нестай. Чӣ маъқулай? Ами тирамоҳ маъқулай, зимистон маъқулай. Безор шидам ами гармӣ амиҷа. Дар боб мерем, дар ҷои кор пеш шипҳо монда мотор меистад, якбора
мемрем айгар мера. Ва алайкум салом мега. Оруст. ҳам хеле душа бандитка чанд солаӣ? Умар про 11 лайк. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Умар сӯзи тинҷӣ саломатиё хубай? Хуш омадӣ додарҷон, раҳмат барои лайкот. Ман 17 оли 17 бошӣ, агар ман айта 18 сол калон будам. Ними умри ман рафтам да, айта дуртар будам. ҳоли хеле айёш будаӣ. Ва алайкум салом мега. Хуш бошед апаҷон, шумо сӯзи хубе? Шукронаи Алло сӯз. Умар худа чӣ хелӣ сӯзи? Корот сӯз? Охи мо да ҳози соат 19:17 админкаҷон. И даҳки ҷои хеле соат. ҳоли бо и хеле вақта одам хоб мекунад диловар? Ҳеҷ гап не апаҷон, оли шуморам ёшен. Ай ки ҷо. Гуфти мардакам ки да умрат арча намондай мега. Бо ҳам қақар мекуна ба ман вид падавад намекунам, мегум ки мегум ай 100 гилим мегум на 4 шукуфтай мегум. Чӣ ба 4? Ман гуфтам 3 фарзанд дорам, гуфтам 1 татира дорам, гуфтам. Ҳоли гуфтам 96 таи гилим ҳоли нашукуфта механда. Мақсад худша ёш мегира занам гуфта. 16:08 дамо Новосибирск соат шумо ай мо қариби 5-6 соат фарқ доштаем. Алҳамдулиллоҳ сӯз раҳмат апа. Худо ҳама вақт сӯз бошӣ. Зодаи Кӯҳистон ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи баракоту беҳтарин ба пеш. Ва алайкум ассалом. Маҳмадуллои тӣ? Хуш омадӣ зодаи Кӯҳистон. Ва алайкум салом мега. Беҳтарин ба пеш мега. Раҳмат. Ва алайкум салом мега. Акаи Умар сӯзи саломатӣ хубай? Ай 99 якта шукуфтай гӯен. Не о хеле бугумагар бао дига бо якбора 1 соат механда. Барои ҳаваи 96 та гуфтам 4 та шукуфтай. Ака ҳамаи видеои мара сообщество намемонӣ мега. Алҳамдулиллоҳ Маҳмадуллоҳ худат сӯзи хубӣ? Манам Маҳмадуллоҳ. Фаҳмидам. Ай ҳами суратат шинохтам. Шукронаи Алло сӯз акам. Дина саҳари қатъи очам гап задам душа бандитка. Баъд бачам мега ки 5 сола. Бува мега ту чанд сола? Ба ман гуфтам ки бачам 35 сола. Баъд мега бачам. Баъд атам чӣ мега? Ата 45 сола гуфтам. Баъд ба очам мега вай бачам мега аллакай 35 сола занак шидае. Гуфтам ай оча хапка пеши шунда мара шарманда накун. Ба мардак мега ки диди хола мега ман ира мегум пир шидаи ба кала намегирам мега ман ҳоли ёшум мега. Очамам ба механда. Ман гуфтам хай сину солма чӣ накунем? Гуфтам ҳама мара 92 гуфта мегарда дар ҷои кормон гуфтам. Башу мега хирсанди як. Ман гуфтам ки оғо чӣ ба не?
Апай тахмина сӯзи саломатӣ хубай хонагиҳо сӯз худора шукр сӯз Маҳмадулло. Хабаровск не мегин? Охи ҳама шав эфир мекунад, ҳамора мегӯм. Ина ҳози муда шом шидест, хоб мерам, баъд на баъд шав админка ҷон. Фаҳмо. Ҳо дигарора дар назар дошти эфиршонаҳо. Ай овозатон маълумай ки 98-даин. Оҳӣ. Кӯҳ инҷа шӯ мебуд, баъд камтар бо фахр мекардим да. Ассалому алайкум ба ҳама дӯстон, хуб ҳастен? Иншаалло ҳама каса. Ва алайкум ассалом Нозимҷон, сӯзи тинҷӣ саломатиёт хубай? Хушомадӣ додарҷон. Ва алайкум салом, мега зодаи Кӯҳистон, точно Маҳмадулло ҳай? Мега. Ба фикрам ҳаваяй. Ва алайкум салом, мега. Душа бандитка механда. Дина очам камтар мара падвадид карда пеши мардакамда. Умарҷон, сӯзи хуби бачаи оча? Алҳамдулилло сӯз, раҳмат. Шумо чӣ хеле петахмина? Худора шукр сӯз. Майда соат ҷамъ карда гаштем Нозимҷон. Ҳамин эфирам мекунӣ, бо вақтат хуш мегузара. Алҳамдулилло Нозимҷон. Худат сӯзи хуби камнамои бача мега. Сӯзи хубӣ мега. Нав ба номи Аллоҳ Расул гуфтам ҳамин цип куҷода бошад? Нав ҳамин гуфтанӣ будам, даромадӣ омадиву. Умрат дроз будай. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом цип хушомадӣ. Ва алайкум салом, мега Умар. Цип. Биё, хушомадӣ цип. Имрӯз ҳама бандай, чун одамо нестан имрӯз? Душа бандитка куҷо шидӣ? Умар про обуна буша мега. Ва алайкум салом, мега Нозимҷон. Худо ҳамеша сӯз бошӣ Нозимҷон, мега. Алҳамдулилло сӯз, раҳмат Умарҷон. Камтар маззам набуд, сӯз шидам. Чӣ ба чо кардӣ Нозимҷон? Имрӯз ман эфир кардам, ҳеҷ кад наомаден. Манам эфир дорум ку? Кай эфир кардӣ? Раҳмат Умарҷон ҳамчунин. Апай тахмин чӣ ки сӯзен мега? Худора шукр сӯз Расул. Бачаҷони тиллоит сӯзаед инҷа? Калонак шидай? Маззаи галава нест, чота як моҳ шид. Галаваам ҳар рӯз кор кардана бефара мешава, асабо ҳама бефара мешаванд. Ман ҳамин тез хатной мегирам, тоба кардам. Сарам вайрон мешава, ҳар рӯз кор бирам агар. 3 соат пеш эфирам буд, мега. Бачаи тиллоим айрӯи миллионай, мега. Сӯз.
Дадагӯяк шидай? Бешихи нав дидим, ки кӯдаки семоҳа гап зана. Ай, нав семоҳа шид? Ман хиёл мекардам 6-7 моҳа шид. Калон намешава бачат? Папа мега. Соз агане папа гӯяд. Салом созин ҳама каса. Апа хубен? Бачаҳотон созанд? Худоро шукр соз. Адибаҷон сози тинҷӣ? Саломатиёт хубай? Хушомадӣ ҷоном. Салом, ман омадам бо. Хушомадӣ Робияҷон. Ваалайкум ассалом. Цип-ципку гап зан? Робияҷон, дига каналда видео намондӣ? Салом, Адибай сози хубӣ мега. Бо чаш ёдаш мета папушка тоба қилдиме мега. Дина эфирит рафта будам бегаҳӣ. Баъди ман эфир кардай ку. Рафтам телефонат да чӣ мондагиай, беззвук мондагиай. Болотар рафтам ки занат нависта будай. Ман гуфтам и точно қачи занаш чақчақ дорад дар телефон гуфтаму баъд лайка мондам биромадам. Биёин якҷоя абед кунем. Чӣ кардӣ абеда, Робия? Ҳама каса хушомаден. Саломат бошӣ. Меша раҳмат апай Робия, шумо хубен мегам? Адиба. Партофтам ку? Кай партофтӣ? Чӣ ба агани ман тира зангулаш қати чӣ кадаги мада наёмад ку? Макарон мега. Макарона номаша гуфтиам вай мардакам ба шикаст наги макаронҷон бугӯ. Кай хонаи хиштоманам занг мезана. Ина макарон. Макарон ген. Чӣ? Хонаи хиштоманам занг мезана мардакам, баъд қайсингил ма мепурса ки чӣ карден? Чида ужинда ба қайсингил мега макарон кардем. Баъд мега ба шикаст наги мега номи макарона макаронҷон бугӯ ба вош механдам бу. Дина. Динагиша агани мада чӣ ба наёмадай чид? Ҳоли хабар мегирам насиб боша. Макарон. Маракон ген мега. Чӣ бак маракон? Ман хато хондам. Адиба дидӣ чишмом кур шидай. Ако Расул хубен мегам? Дедиски буд барои ҳамом. Детски буд. хоҳари Адиба меша шумо созен мегам? Хуторок из города в деревню. Привет, привет, Галина. Как дела? Как жизнь молодая? Добро пожаловать. Апа додарам маракон мегем не макарон гира.
мекна. Макарон бугӯ гирья мекна. Товбае, чанд соат додарад? Привет, мега аҷиба. Рада вам жизнь налаживается, пес поправляется. Вы как? Нормально, дорогая. У нас работа, начался сезон. Вот, сутки дома, сутки на работу. Вот так живем. О, мера маракон. Чорсола. Вақти ширин чиёш, гапои ширин шунай. Бачаи ман 5 сола. Модари тоҷик дар видеои духти куртои тоҷикӣ навистаема, ки худтон медӯзен куртаора. Гуфтум, ҳо, размеротон рӯй кунен, я тат будӯзум. Охи ту дар каналот курта ҳарчи мондагӣ ҳама саволот метия охи. Да, жизнь летит быстро, не говорите вообще. Работа, дом. Вот так у нас жизнь проходит. Ҷаҳонгир ханда кадо омадааст. Ҷаҳонгир сози тинҷи саломатиёт хубае? Акои Расул канал дорен мегаҷиба? Хутарока чӣ кунен? Каналашта подписаться кунен. ҳама каса хубин мега? Худоро шукр соз Ҷаҳонгир сози тинҷи саломатиёт хубае? Хуш омадӣ. Ман макарон намехӯрдам вақти ки шу кардам дар хони шу Захратян мехӯрӣ. Ҳо, нагӯ. Дереза, как жизнь молодая, огурчик ты кривая. 15 айман, раҳмати калон Ҷаҳонгир. Аҷиба, алейкум салом мега. хоҳари аҷиба, ҳо, ина будро мега. Оҳи. Огоҳ, лаҳзаҳои гуворо давом дорад. Кӯ хуш омадӣ, мардак. Нав номи тура гирифта иста будем. Кор нест ё обед биромадӣ? Мардак, ҳамин рӯз заказои мара гирифта биё айвел бирис. Кодоша нависта партофтум кудина, ҳавая гирифта биё. Обед мега. Обед. Мардак, чӣ авқотат кунам? Гарохшӯрбо кунам ё перловка? Рассольник то есть. Ба худо апайро биёне ки ман ҳарчи хӯрнекӣ ҳамачира мехӯрам мега. Хоҳари аҷиба, ина силкам мега Расул. Мо шурбош кунен. Намехӯрам мошу любивый, хеле чизо намехӯрам. Ина дӯстон видеои нав дастгирӣ кунен срочно мега Ҷаҳонгир. Ин мардакам дар номи авқота гуфтум гум шид рафтӣ ё оша қирд карда истае нахӯйда. Аҷибо буна биша ай мега. Ҳечи накуноли мега. Чӣ ба?
чӣ ба ҳичӣ намекунам? Ба ман ними шаб авқот мекунам, бӯи авқот кардагӣ. Ман ҳозир барои корат дамлама мекунам, капуста ҳама авашнои дамлама мекунам. Барои хӯрданат ё гарохшӯрбо мекунам, ё рассольник мекунам. Воҳ, аку мега, аку киртадузен чӣ мега? Апай тахмина корда нарафтӣ язна бо маҳкам кард рафт. Мега не. Маҳкам накард, дар кушодагия. Имрӯз заказо ман меорад курьер. Ҳавая гирам, бо имрӯз як влогча мекунам да, насиб бошад. Ба пагай дига мепартомуш. Не, даширак мебаранд, меган даширак намехӯра. хоҳари Адиба, куртаву изор медузам, мегам. Кори беҳтарин. Бекорхуҷо паноҳтон ба худо, ман биромадам, мега. Гап нест. Ако ха, мега. Қуртоб накардед ку? Мега қуртоб не фатир куним нафорида иста Ҷаҳонгир. Акай папа ма кор кардестам, мега. Ай Расул, ман ҳамира айдина ҳай пурсиданиям. Ту фақат дар эфири ту чӣ хеле кор мекунӣ? Кори ман ручкаву қалам. Ҳеҷ тари корай? Як таман бекорам, мега Адиба. Имрӯзашта ман бекорхуҷаям, Адибаҷон. Апай тахмина ҳарду тоқа зиндагӣ мекунен. Чанд хонагай, мега як хонагаҳай. Як хонагай, Робияҷон. Хай кухни, пухни, ванна ҳамаи чи отдельно айда берун. Бачаҳо кор мекунанд, ман пул мечинам. Кондукторӣ? Квартира ё айхтон? Ай квартира. Айхид мо ҳоли я фундаментшам нарехтем, оли Робияҷон, замини холӣ хардагиему. Бояд мевардоштем то амин чира. Хай ман кор намекардам, бечораи мардакам да зур омад. ҳоли нав моҳҳои сентябр ё октябр да фундамент мерезем, ба моҳҳои январ да мевардорем насиб бошад. Ва акои Расул зур ку, мега Адиба. Ҷаҳонгир механда. Намедонам барои чӣ механда. Фаҳмо. Ҳозирашта мо да чӣ дачада зиндагӣ мекунем, Робияҷон? Нагӯӣ ки бо хонатуна румтур карда парто. И ба румтура неста иҷо.
акои ҷаҳонгирам бекорчӣ барои ҳамӣ механданд. О, мумкин хонатон кони будом да? Не, хонаи падару модарам да кони будом ай ҷаҳонгир. Ман шум қатъӣ да ҳамин Россияем хонамон. Ҳаминҷа мешава иншоаллоҳ. уҷа аку хонаи келин шуд ҷаҳонгир, мода раҳн нест. Не, кондуктори чӣ мега? Зур ага не мега Робия. Хай майда майда мешава оли. ҳози абед мега ҷаҳонгир. Ҷаҳонгир ту кор даӣ? О, мега маладес. адиба механдам. Зангирии осонми шумова? Не, зангирӣ осонтара ки ҷаҳонгир. Занат ки таваллуд кард, вай кӯдака калонкуниша бугӯ, вай мактаб рафт бо проблема. Эҳе, ҳамин сари ина тоқагит зурай. Проблема нест. Зан гирифтӣ, проблема сар мешава. мардак ман мегӯм ки мара як соҳиби хонао дар кун, ба як занат метиҳам. Ҳа мардак? Ҳаминҷа даӣ? ман 3 хонага да зиндагӣ мекунем, не ки худам тоқа не бисёрӣ. Чӣ ба хеш таборотонам ҳастана, Робия? Ман бисёрӣ зиндагӣ кардана ростӣ нағз намебинам, Робияҷон. Мара шум барои ҳамин феълом ҷанг мекунад бисёр, ки мақсад чӣ? Оле мега хонамона хай соз кардем, меҳмоно мияне хелу хел дуэтажа мекунем гуфтаистед, да? Баъд гуфтам ҳамин дуэтажа чӣ дар кора? Хай мега хонад як меҳмон биёяд. Ман гуфтам меҳмон омад як рӯз, 2 рӯз гуфтам. Баъд мега яки як моҳа биёяд додарон. Мега ман гуфтам ки квартира пурай мегӯм. Чӣ хона омадан меҳмон 3 рӯз зиёд наиста. Ман зиндагии хидматдорон ба шум ҷанг мекунам. Мега ту оли меҳмонои мара раҳ наметиҳ? Даст аёдам буромад ки оли падар модари худам солош қатъи ҳаминҷа зиндагӣ мекунад қатъимо. Ва апа зур мекардем неки. Не апай тахмина кондуктор нестум. Ай мега. ҳолиам ту кондуктор гуфта гаштӣ? Хашӣ? Нафаҳмидам. фаҳмидам ки ручка қалам да дастат. апай тахмина ман ҳам шавҳарам ҳамин хел мегӯм, мана хона мегирӣ, даховат мебинӣ. Худоё. Эмада ҳамин хонаи 2 этажани ҳамин 1 этажаи хушрӯ карда тия басай. ман ягона як хонага да зиндагӣ мекунам. Худам тоқа ҳозирашда мега Расул. Моҳрӯ. Салом сӯзина падҷони гулам. Ва алайкум ассалом Моҳрӯ. Сӯзи тинҷи саломатиёт хубай ҳаминҷода ҳастӣ? Хуш омадӣ. Кӯдакакот сӯзанд? Ҳевару бачаи аммашон мия бачаи амакшон.
Не хайрат ки ягон авлодои мардаки ман дар иҷа нест. Ягон авлодам надорем дар иҷа. ҳамин набудагишон сӯзай. барои ҳамун зиқ мешам, бисёрӣ маҷбурам тоқат кунам. Ҳо неха ку тоқат мекунӣ ба хотири зиндагиит. ба фикри ман ки ҳами худат ҳама давқот мекунӣ, а Робия? Адиба механда, вале Адиба и гапора мешнава, шукуниш атминид мешава. Иқа проблемаш бисёр буда гуфта, ҳа Адиба? шукронаи худо соз, шумо саломатиётон созанд. Худоро шукр Моҳруҷон. Чӣ кам намошида рафтӣ? Наменамоӣ ку дига? Адиба оли шу накардай меган, не оли? Ёшай Адиба. ҳо авқот, пӯшок, паршувӣ, руфтан, шакидан, ҳамаи кора худам мекунам. офаринет Робияҷон ба худо. Танбал шидам меган. О, маълумай, маълум. Чанд моҳа шидӣ? Ман неки одӣ мега бисёра нағз мебинам. Одами бисёра нағз мебинам. Хонамо одам биен мега намемонам равам. Бо шу кунам намедонам мега. хай даври ёшидаҳо амихелай. Шу ки карди гудак чудак зиндагӣ худат. гудакдор шидӣ, кори худта ҳилла успед мекунӣ. 8 моҳа мега. зур 1 моҳак мондай ку. 5 сол шид дар хизмати амиё мега. қинай ба худои хел. ӯ рӯз не ҳамин зимистонӣ ҳеварам қатъи гудакош омад. Чанд 10-12 рӯза омадану, лекин хиштоманам касал шид. 2 шав истоданда. Оҳ гуфтум кай саҳар мешава, кай иёб меравам. уже ман омӯхта шидам қатъи мардакам маро одам намефура. намедонам амихелӣ чим ки агарне ина қатъи шумо ҳаматон ки чақчақ мекунам чиво, ихелие ки меҳмон меояд қанағз намебинам. ози мардак дар пушти экран боша мегӯд ки ози кани дар пешаш ме як муш дар сараш мезадам. Адиба агарне шу накун, чӣ кораш меинӣ? Дарди сарай мега шуро вайбари рӯ меган. оҳӣ шу кардӣ мефорад ки тоқаҳақ қатъи шуд беистӣ. Кӣ намехоҳад Расул ира? Ако рост мегӣ, мега Адиба. Моҳрӯ механда. Апай моҳрӯ обуна бишен, мега Расул. Адиба мега он 3 кӯдак қатъим дар хона мардаки бисёр ғурғури шавҳар девона мешае, мега. Худоё. Адиба ҳо мега. Падҷои Робия фаҳмо мега. меҳмона нағз мебинам, мега. Заношон дар теҷикешон дар инҷо, мега. Қинай. Рост мегӯӣ Робия. падҷои Робия фаҳмо. Ако агарне зан мегирам, мега. Адиба ана и корут созай.
адиба эҳо мега я зан бигӣ шефӣ карда бигард мега. Худоӣ ман мефурам ки ина мисол ҳама зану шӯана мисол хай зани шу ки зиндагӣ карди ҳаваи одамо кала надоранд ки мисол хай ҳаваё зиндагӣ худшон надоранд. Мо чо мекунем? Хай биё мо бирем дига квартирада зиндагӣ кунем, ғам натем. Гуфтаи хеле одамо бисёр одамо хеле фаҳмишон паст айро бия. Ако мега механдад ба ина манам зан мегирам биё ҳардумон я занӣ бигирем бигардем мега. Им якҷошид Расул наметова ку? Моҳрӯ киҷо шидӣ? Салом алейкум апаҷон, муборак шавад, соато буд шидайку. Оҳӣ, ва алейкум ассалом Абдусамад, сози тинҷи саломатиёт хубай? Соато чӣ хеле буд мешава? Ӯ соатам 1000 шид нав. 1014 соат. Ӯ 4000 соат каданам дар кораи хоҳарҷон ай киҷо? Ими аҷуза шидай дига намеоя мега чӣ ба? 15 лайк. Салом дӯстон. Ва алейкум ассалом. Холаи аза сози тинҷи саломатиё хубай? Хуш омадӣ. Абдусамад 16 лайка бихапина паҷон. Раҳмати калон. Эҳе холаи аза хуш омаден мега Расул. Добрий ден. Салом алейкум. Ва алейкум ассалом. Добриҷон сози тинҷи саломатиёт хубай? Хуш омадӣ. Кӯдакакот созан? Ҳама каса созен? Хубен мега Абдусамад. Шукронаи Аллоҳ соз. Ва алейкум салом. Хуш омаден добри ҳамсинф мега адиба. Али як хешои мо дар Россия 4 ҳевар дорад. Якта амакӣ шуш 4 кӯдак дорад. Кӯдаки хурдиш майда ҳакай ана михел корош бисёр бечора корош вазбинай некӣ мега. Охи битон ваксина кунам ҳаматона мега Абдусамад. Не раҳмати калон. Добрий ден. 17 лайк. Раҳмати калон барои лайкот. Хуш бошен, обод бошен. На берои хола. Саломат бошен. Ай кор меоянд, обозӣ мекунанд, ришу фаш мегиранд, ҳатто ванара тоза намекунанд. Қаҳр мекуна шавҳарам мега намефура Хебра Тоҷикистон. Дига чо кунам? Ҳамаш дар даруни вана туалет безор шидам. Ба хотири кӯдакон маҷбурам. Хай не ако чӣ накун Робиаҷон. Тоқат мекунӣ. Чо мекунӣ? Ваҳ 4000 соат мега. Ҳо ако хаб кунен бо занатон накушанд тона мега. Шукри худо мо ҳам созем. Ҳама каса созен хубен. Шукронаи Аллоҳ мо ҳам соз. Апи добрӣ сози хуби фарзандо созан иншааллоҳ. Адиба мега Расул. Касе мара дидан мехоҳад дурояд расмо мамондам бинан ма мега. Оҳӣ ҳоли мерем насиб боша. Нестай ку холаи азамаза? Шукри худо Робиаҷон худут сози хубӣ.
шоири Майзада. Салом сӯзи хубӣ. Ва алайкум ассалом. Шоири Майзада сӯзи тинҷӣ. Саломатиё хуб. Ман хуш наёмадам мега. Шоири Майзада, чӣ ба ту рӯз шайтонӣ кардӣ? Гуфтӣ ки соати 8 эфир мекунам. Рафтам, эфират набуд. Мара фан кардӣ соати 8 гуфта. 2-3 бор дуромадам, хабарат гирифтам. хоҳари Робия сабр на алло бизан мега. ютуб ганда будай мега. Чӣ ба? Шукронаи худо соз меша гаштем. Ҳам ғарибида мега. Ҳами ғарибида. Админ баклашкаҳои ма нафаҳмидам баклашкаҳо чӣ? Баклашкаҳои мара пухтӣ ё не мега. Ура хурдем буд кадем. Анами шумо барин ҳамо хешимон пайробия не ки вай шуш иқа одами бисёра намехоҳад. Худаш ҳамая бен мега. Ба мо мегем када гард неки. Хаякум меҳмон айда аҷибаҷон. Меҳмон биёя 1 рӯз, 2 рӯз, 3 рӯз. Ихеле ки моҳ, ҳафта, ихеле чӣ мадам намефора ростӣ. Тахмина чанд қашид соато? 1014 соат нависта мондам ку. Нав ами қашид Добриҷон безор кад ами ютуб. 1 рӯз эфир кардам 2.5 соат. 4 соата кам дода изоно кашида. Ако безантуна базантуна хабар мекашам мега. Аҷибаҷон сӯзи хубӣ мега. Шоири Майзада. Админ каналам ба худо ҷазир шидай. Чӣ ба? Ина силкаш мега. Барои ҳамон апаи тахмина ӯ рӯз гуфтам эфир кун зиқ шидам. Фаҳмидам ҷонум. Аҷибаҷон падар модар чӣ хелай мега. Майзада соз шумо созен хубин мега. Аҷиба не бас кадам мега. Ко мега аҷиба. Алҳамдулиллоҳ Майзада мега. Салом. Значит ай эфирам кам медодай. Ҳоли ягон бор эфир накадам. Ай эфирам кам метия. Баъзе вақт мешавад ки 1 соат метия. Шарманда мекуна ютуб. Ҳами қамо мелақем. Соати кам додаист. Айне ки дина эфири кардагимда 17 соат додааст. 973 соат буд. 993 буд. 997 шид. Ина нав бо 2-3 рӯзда ҳамин 17 соата додааст. Админ меҳмонот нафора стройкаи мо роӣ ку якҷоя кор мекунем. Гап нест. Алейкум салом мега. Азамаза сӯзи тинҷӣ мега. Добрый пчеловод. Добрый человек обуна шавен мега. Админ ма каналма удалит кунам мегум. Чӣ ба? Чо мекунӣ удалит када? Завар тида мишай додаисти авай канал. Амира як бине. Ай ма 832 соат дорум. Нав ман мега. Оҳи агане ма айти пеш будам подписчикот аймада ба фикрам зиёдан. Добрӣ. Мастоватаҳо ӯ рӯз дидам ҳавасам кард рафтам дега мондам манам ранге мастоваи кадам. Марда ки ман мастова намехӯра. Я ҳами чени худам як косача да кардам ба мастова. Майзада чӣ ҳол дорӣ мега аҷиба. Пчеловод соз мешара ма худтон созен. Чӣ ба Майзада уд каданиен мега аҷиба. Азамаза номи ман Фахриддин мега. Админ язна чихела язна ҷона салом бугу мега. Язнат созай кор дай. На вақти абед дуромада бо буромад. Айма 2500 соат. Зур ман оли насиб бошам 5 моҳ вақт дорум барои ҳавай яқалан 1500-2000 шак кунам 2000 соата мехарам насиб бошам. Акои Расул тарсидан гирехтан чӣ мегаҳо мумкин. Одам бисёр шид ба сиром фош нашавад. Гуфта гирехтара фарёд накардӣ. Ман нағз мебинам мастовара мега.
ҳо эфир наметонум охи ба плейлист ҳами қашидаи соатум ҳанта эфир намекунӣ добрӣ шавҳар ма гуфтам биё алоҳида зиндагӣ кунем кӯдако калон бисёрӣ қинай мега ман девона нестам ки ёра дар иҷа монам қатъи ту ҷидду ман мегуфтам ки ман ё хона мерам ё квартира снимат кун мегуфтам бечора мерафт айқирған квартираи кондитсионердор овои гарм овои хунук боз тимволи сексияда ман калон шидагим ҳавлия нағз намебинам баам хеле сексия снимат мекард зиндагӣ мекардам ямо думо тобистонам мегзарондум адибаҷон охи канал ма дуздида нақиб гирифтам ҷазираш кадан фаҳмо соат хариданӣ бошӣ мегӯй пешакӣ гап нест холара просмотрош зурай барои ҳамон соати нағз дора медонам ҳолӣ бо нархи орду биринҷа партофтум як чӣ мешидагӣ нахоб бо канала дуздам мега медуздам хола ба пеш беҳтаринай мега қандма занома айбини боло гап задан намемонам хоҳари робия шавҳартону қасоз набудай ба худо нахоҳ қатъи зану тоқа зиндагӣ накунӣ руд лахча админ то ҳозира тапа када мегашти аку хита таъриф накун тоба бугӯ ман дар ҳаётам як бор тапа кадагим ҳаваям чӣ ҳомиладор будам ба фикрам ҳами табуи бетаб перчатки то ҳами чима пӯшида будам баланд перчатки оқати бинёра маҳкам румолоқти печондум бисёр кадагим 41 тапа кадагим дар о қишлоқ мара арӯси замонавӣ мегуфтанд намекардам тапак хеле чизо накардам то ҳатто шу мана замин намемонд рафтан меҳнат кардан то ҳатто мегуфт пеши алов нарав ба хиштоманам мегуфт биё тахминан алови чакдунамон ба ман алов мемонду мардак меомад ҷанг мекард мақсад бӯи дуд мегирӣ исибез алов накун худаш алов мемонд воҳ и чанд зан доштай бо мега дута добрӣ чанд зан дорӣ мега сеюмша мегирифта якамон расул аламоша наёр зиқ мешава мега адиба механдад чӣ механди адибаҷон чилияк тапа кадӣ ва иқа бисёр мебурӣ я ду кунӣ мега ҳаваи сабрина аймада бисёр кадагӣ ҳайнекӣ хай дар паноҳи аллоҳ ман хоб кунам ки шав кор даём шавои хуш агане холаи азамаза хуш омадӣ раҳмат барои дастгириёт минус шумо чандсола хеле нагин апам ай шумо калон набошанд мега кияй минус дар иҷа ман рафтум кор да мега шоири майзадара мегӯй добриҷон адиба хола барори кор ҳолӣ медром видеота мебинам мега не ман барои алам неву охи нахо зану кӯдакои то заҳаки нозанинут мондагӣ қатъи як дунё пирхаргала зиндагӣ кунӣ ба худо рост мегӯӣ
Адибаҷон хита эҳтиёт кумега шоира. Шоири Майзада. Обунаш Ҳиндустон камен монен мерамтон мега холаи азамаза. Апаҷон бовар кунен. Мегӯм шинам гиря кунам то дилам холӣ шидана. Зиқ нашава Адибаҷон. Киҷон Робияҷон ҳамаи ҳамин касал ай фикра мешава. Ҳамин кӯдако дабартан, кӯдако табиги прогулка бубро ҳавои тоза. Ӯ кори хона буд шавӣ надора. Майзадара мегӯм мега. Майли Майзада вам тоже мега Адиба 17 лайк Дугуна ТВ. Раҳмат барои лайкот Дугунаҷон. Салом. Ваалайкум ассалом. Хушомадӣ. Сози тинҷи саломатиҳо хуб фарзандако созанд. Хушомадӣ. Хоҳари Робия сабр кун, ҳамаш хуб мешава. Иншоалло. Адиба ба ёди ту кор мерам. хуш бошен, саломат бошӣ. Ман бе иҷозати шавҳарай хона намебурам. Охе шавҳарат пурсида кӯдако табиги берун бубро ҳавои тоза мегӯм. ҳавои тоза одамда фоида дора. Зиқ нашен. Апай Робия ҳамин кӯдакотон баротон басай, дигаша фикр накунед. Робия ва ё бегунаҳанд, ё худи қатитон зиндагӣ мекунанд. Мо соз, худоро шукр, раҳмат апаҷон. Худо ҳамавақт соз бошӣ ҷонон. Ҷиянча чӣ хелай калон шидаистай? Ва Майзада мега. Ман ҳеҷ вақт намехоҳам ки талпа зиндагӣ кунам. Хирасол. Иҷозат набошад чӣ хел мебуроя? Баъд ти ақаллан берун прогулка иҷозат наметия мардакат. Дугуна ТВ хушомадӣ. Сози хубӣ мега Добрӣ. Добриҷон вақтат қариб омад ё не? Мама таджичка чӣ буд? Як чӣ астай ку? Номаш чӣ буд? Ситора буд? Чӣ буд? Ҳавай таваллуд кардастан? Аку Расул барои ҳамин мегӯм. Зангирам калони хонашам. Созай нини калон шидаистай. Раҳмат апаҷон. Худо ҳамавақт соз бошен Дугунаҷон. Соз мураҳмат Добрӣ. Просмотри зур гирифтаянд Дугуна ТВ ҳамин видеот. Аку як гап бугӯм, қатӣ талпа мумкин будай зиндагӣ кадан берун биромадани аҷоибай ҳамин як хел мардако. Ду кас будем, як хонагида зиндагӣ мекардем. Акнун 3 кас шидагием. Олӣ биянду хонага мегирем. Як комнаташ ай бачам, якташ ай ману занам. Мешава. Шумо созен хубен Добрӣ. Ҷаҳонгир механда. Адиба ту доно будай мега Расул. Апаҷон. Хай ти ҳамаи видеоҳот зурай Дугуна ТВ. Ман ҳамин гапзаниҳои туда ҳавас дорум. Худам мегӯм қариб омадаине ки уша худо медона бо моҳ даромадай ки Добрӣ ден. Номат Робияя? Номи хита бигирам. Мебурам берун қатӣ шавҳар кай ки бекор боша.
шукри худо раҳмат гуна. Раҳмат апаҷон, намеарза. мегум ай пага диета кунам, гречка пречка ҳарчи оварда мондагиам. ба охи хеле пухтупазои шуморо мебинам, ҳушам мерава. баъд диета аёдум мебироя. эй апай дугуна пешрафтагиай, дига моро намешиносам, мега Расул. ҳо дуромадай, мега зура гане. влогои зура интизорем добрый день. пешравӣ ай пешай ҳулӣ, мега влогота ҳамара парту айродом омаданота ҳама чиша хела пеш мерай. Расул Латипов салом додам, ҷавоб надоден, мега Дугона ТВ. Ки Робия ном дора? Добре охи? ҳамном гуфта фақат тра мега ку ба фикри ман Робия? я 20 рӯз баъд мезоя добри ба фикрам, мега. ина гинеколог гап зад. Шунидия ки добрый день. Дугона сози хуби фарзандо созан иншалло. адиба чо кади? адибаҷон бо дарди сар шидӣ? ҳама тарафа 20 лайк. сози хуби додарҷон, саломатиё, хубай хушомадӣ, раҳмат барои лайкот. иброҳимҷон Робия ном дора. ман хиёлам добри Робия ном дора. апай Робия, ай куҷо мешин шумо, мега адиба. соз мо раҳмат Робияҷон, шумо созен хубен? не Расул ҳолӣ ба 11-12 сентябра мешава. худам медонам якумаш нест ку, мега. и добри ҳамноми ман ай Расул ном дора, мега. манам Робия ном дорум, мега. ҳо хина Робия ман мегум ку добрӣ гуфта буд як бор. ман хонаи модарам Ваҳдат, хонаи шавҳарам Калхозобод, мега. шукронаи худо соз меша раҳмат Дугона. апай Робия, мега. апай Дугона созен хубен, мега Расул. Дугона ба фикрам рафт. фаҳмо, мега. аллоҳ ёру мададгоратон бошад. ман рафтам, мега. хай ручка варақта қапида бес аминҷа киҷо мерай? ютуба Робия гирифтай, мега. апа Робия ози кадом шаҳр даен, мега адиба. бачаи Ванҷӣ. салом сози тинҷи админ. ваалайкум ассалом бачаи Ванҷӣ, хушомадӣ. худоро шукр соз айту пурсем. Расул Латипов додарҷон, ман шуморо хабар мегирам, шумо не. соз мо раҳмат додарҷон. Краснодар, мега.
фаҳмо. бачаи Ванҷи, админ шумо дар киҷоин? Як меҳмонӣ биём чой хӯрем? Оҳӣ, хонаи мада чой қоқ нест не ки? Мама блогер, салом Тахминаҷон. Ва алайкум ассалом апаҷон. Созен тинҷен саломатиҳо, хубай фарзандако, созан хуш омаден. Шавҳарам бачаи амам меша. Фаҳмо. Апа мега. Рост мегӯ. Аҷиба. Қатӣ меёрум чойи қоқа. Тарш мекунем. Не, об нестай охи. Колодец мобу гирифтай. Сладкий уголок 22 лайк. Мама блогер 20 лайк. Раҳмати калон барои лайкотон духтаро. Апаи сладкий уголок, созен тинҷен саломатиҳотон, хубай хуш омаден. Раҳмат барои лайкотон. Касе обуна нестен, обуна шавен. Раҳмат, мега Дугона ТВ. Тахмина Ҷаҳонгиров фурор ай боло мускулоша кам нишон бута бо ма рамон иқа биё охи. Шикама нишон бутюм бо мега биё. Гап намезанен, манам аёдам меброя. Оварда буди ягон тасилка. Колодецна тоза мекунам ки дигар бу нагира. Духтаро хуш омаден ҳаматон мега. Добре кашол кунам. Ай оличаҳош. Добре. Майли апаҷон назмони ҳаматон. Апа Робия зиқ нашиноли ҳамаш зур меша. Хай ҳамаги Аллоҳ нигаҳбонатон. Киҷо мерай Аҷибаҷон? Сладкий уголок, созен хубен мега Дугона ТВ. Ман гӯш мекунам, ҳаминҷаям мега Робия. Номерота бугӯ занг занум суҳбат кунем. Товба кардам. Иҷа бите ключи мара. Номерои ма қати чӣ кор дори ами ту? Тахмина ҳоли оличаҳо дарманда ай гӯшош кашол куна қалан мега гап нестай. Бурам капел муни апа. Хай капела монди суҳбат ко охи. Зиқ намеша, вақт тез мегзара. Соз шукронаи Аллоҳ хоҳарҷонам, як худат шинохтима. Ки апаҷон? Секрети ман ҳаминҷа бо фаромӯш накунед Тахмина. Гап не секретҷон. Олиам ҳаминҷа даи зиқ нашидӣ. Да киҷоӣ мега? Да тори бонк. И бачаи Ванҷи намедонад чӣ тахминаи аз нара. Ман намедонам. Нав омад, ключиш додам, ключа бо кашида гирифтам касе боша. Ман хиёлам подписчики навай ки гапзании рабӣ. Майли бо миём апаҷон. Майли Аҷибаҷон. хуш омадӣ. Раҳмат барои дастгириёт хоҳарҷон. Худованд соз бошен апаҷони гулам. Аҷиба хуш омадӣ мега добрӣ. Не корома карда шидем. Фаҳмо. Нонои гармак бигирен духтаро, ози чой дам када миём. Хуш бошен.
соз мо худоро шукр раҳмат апаҷон. дугона тиви соатот қариб омад хоҳарҷон. ай ман нав 1014 соат шид. варенӣ дурумия нун татэ тахмина ба варенӣ мехӯрем. гап неста биё. аввал варенита биёр ба ман туда чӣ метим як танун метим добриҷон. салом апаҷоном созем мега роила. ваалейкум ассалом роилаҷон сози тинҷи саломатиёт хубай. И хоҳаро ранги худат боша агар намедонам чит бугум ки ҷо шидӣ. дӯсти ҳақиқӣ ассалому алайкум ҳама каса дӯстон иншааллоҳ хуб ҳастен. ваалейкум ассалом дӯсти ҳақиқӣ хушомадӣ додари хоҳари худат сози хубӣ. 3500 соат шуда. Оҳи ту қариб омадаи ку. салом роила сози хубӣ мега робия. там бало мега. я нонат метим ту мада вареник бите. охи ман ягон кекса ягон чипазам. ин айвел бирис заказои ман ҳамаш дум ба дум омада истай воли шум қаврма мекана. имрӯз ними заказ ма меёра пагабо ними дигаш дег заказ кардагиём. ҳар рӯз ҷангм мекуна. шукронаи худо созам апаҷони худам созам мегам. худо ҳама вақт соз боши роилаҷон. дар куҷоӣ наметови роила мега. апай робияҷон ваалейкум салом. хай апаҷоном оҳи о апаҷон монда шудам. ай соат ҷамъ кунира. оли ма 1000 шида мегум ай ҳамин ютуб бирам. нафорида исти ҳамин соат ҷамъ куниш. ҳар рӯз эфир кун соат ҷамъ кун. безор шидам ростӣ. ранги ма вори инстаграма кур накна бо мега. ки добрӣ додарам меша. шукри аллоҳ. шумо чӣ хел? ҳама каса хуб? умедворам ки ҳаматон хуб ҳастен иншааллоҳ. шукронаи аллоҳ соз мо додарҷон хушомадӣ. лаззат ассалому алайкум апаҷон. ваалейкум ассалом. лаззатҷон сози тинҷи саломатиё хубай фарзандакот созан хушомадӣ. ҳаматон эфири апаҷони мада хуш келипсиз. саломат боши роила. духтаракҳои хушрӯ ҳама каса хубен мега лаззат. худоро шукр соз. қариб омадӣ ку? ки апаҷон? дугона тиви дугона тиви қариб омада 500 соат ҳеҷ ҳамин чашмша ҷиқида чӣ мекуна? пир мекуна. ҳоли мора бинен чанқа. дугона як ҳаракат кунем ҳама каса пир меша соатот. хуш омадед лаззат. асия ассалому алайкум апаҷон. ваалейкум ассалом асияҷон сози тинҷи саломатиёт хубай хушомадӣ. 24 лайк. раҳмати калон барои лайкотон. плей монем мега сладкий уголок. алҳамдулиллоҳ шукр шумо хубен апаҷон раҳмат. шукронаи аллоҳ соз лаззатҷон.
лолаҷон сӯзи хуби хоҳарҷонам. Добрӣ ҳар чиза кас мекардам ба Инстаграм шум курш када мега ай ҷавре тура пул намемона хонада. Не ма ай чӣ? Ай вел бириза кас мекунам. Оли пагай дига дегом меояд, дегом 9 килоина ҳай. Ба дадрунуш месаровка, песаровка ҳама айчира дохта датори сараш монда меорада. Оли аввал мара то омадана ҳақорат када меоя. Кай харид списка нависта метиём раҳмо хела дура ёхи остановка. Ба як рӯз омадам мега ки мардак занак мега ҳамин гӯшои ту наметаспа? Ман гуфтам не чӣ ба ягон кас хати ғайбат мекунӣ? Мега то хона омадана тура гап зада ҳамин қатъи сояҳои ту ҷанг када меом. Гуфтам чӣ ба охи харитот мара безор кардай. Гуфтам хай права дорам як мошин гирифтате худам харитое када омадаам мегирам. Мега нашид як мошинет мегирам. Гуфтаисай намедонам акун. Хай дар группа ягон маслиҳат кунем. Алҳамдулиллоҳ шукр шумо хубин. Апаҷони сладкӣ соз бошен Роилаҷон хоҳарҷон. Апаи лаззат сози хубӣ мега Робия. Шукронаи Аллоҳ соз худо ҳамеша соз боши хоҳарҷонам. Лаззат сози хуби дугона хуш омадӣ мега. Апаи лаззат саломат бошен мега Роила. Алҳамдулиллоҳ шукр шумо хубин. Апаҷони Робия. Раҳмат апаҷони добрӣ созин хубин апаҷон. Шукронаи худо соз мора мега Робия. Раҳмат хоҳарҷони Роила. Роилаҷон дароин дастгирӣ кунен мега. Апаи уголок сози хубӣ мега Робия. Раҳмат апаҷони сладкӣ. Апаи лаззат да апаҷонам комментша мон ҳо зирак мешам мега. Комментш да мон мега. Роила серкорӣ чӣ? Духтаро силкаи болода яттай лайк монанд гуноҳи хушрум. Добриҷона дастгирӣ кунен. Вақту соаташ қариб омадай. Я лайкша пак кунен видеоша. Добрӣ мастова ҳай ё дига бо видео бартофтӣ? Саломат бошӣ лаззатҷон. Ок Роила мега. Апаҷоно канали марам дастгирӣ кунен. Марам мешамтон иншоаллоҳ аз барои Аллоҳ. Ина дӯсти ҳақиқӣ да касе обуна нест. Обуна шавен дастгириш кунен. Гуфтаистае ки шумодаам мешидааст. Мастоваи имрӯз бо мепартом насиб боша. Кай мепартои добрӣ? Добрӣ 52 лайк мондам бо и лайка гирифта ютуб мега. Салом мега ту зиндаӣ Аминҷон? Салом Аминака созми шумо нағзми шумо? Ман зинда ку ина дидаистен гап задаистам ҳозирашта. Шумо чӣ хел? Корот чӣ хел? Пага шумо ден кор мекунен ё ноч? Ба бега фаҳмо. Хай ман ба зангула шидагим меоям адачиш ба тамошот мекунам.
раҳмат, лаззат миннатдорам. Хай апай тахминам ман пас дуом абушум кӯдакум обозӣ дорунум мега насиб бошад бо суҳбат мекунем. Майли Робияҷон агане баро рекордда. Раҳмати калон барои дастгириёт. Хушомадӣ. Хай ман рафтам. Паноҳтон бар Худо. Ба ҳамаи шумо суҳбатҳои гарму ширин таманно дорам. Раҳмати калон хоҳарҷон. саломат бошин апаҷон. ҳардитон баробар наистем. Саломат бошин апаҷон гуфтам. Маям равам. Аллоҳ нигаҳбонтон боша апаҷоно. Майли халазаҷон. Раҳмати калон барои дастгириёт хоҳарҷон. хушомадӣ. Маам мебурам акам. Барое ки 2 соат шид миёном шох шид ай 6 дара кором акунам 2 намуд авқот каданам дар кор пага кор қадам бигирам. Ҳаматон дар раҳмати калон духтаро барои дастгириётон. Ай ҳаматон миннатдорам. Секретҷон ҳаминҷа бошӣ агар хай мо рафтем. Раҳмати калон барои гӯш каданот. дӯсти ҳақиқӣ ман будам шумода дударо мегам. Добриҷон видеота интизорум агане. Добрӣ дар ягон группа ҳастӣ ту группаи блогерода? Кай курдӣ тахмин пага насиб боша. Ҳо блогерони занҳои тоҷик кай ба фикрам. Ман давоҷа будам ба мо дигар группаки шодагием добрӣ. Оли хай номерота ягон духтаро мегирам барое ки ҳастанд духтарое ки дар ӯ группа ҳастанд. Номерота бигира қачақчақ мекунем. Добрӣ 53 мондам. Группаи худтона хуш кунам мара мегам. Гап нестай Добриҷон майли. Ҳозир ман ай духтаро номерота мегирам хушит мекунам. Чашм нарасад группаи мо зурай. Дастгирӣ да просмотрода. Видеора нагзаронда тамошо мекунанд. ҳозир агане номерота ягон духтаро мегирам Фарзона Лаззата ягонтишон медонистагишон. Раҳмат гуна сладка миннатдорам. баъд ту як қушкада мемонам. раҳмат гуна Робияҷон шукронаи Аллоҳ шумо созен хуб хоҳарҷон. ҳозир монам мегирӣ? ҳо агане парту ман мегирам. саломат бошен хоҳарҷонам. Я лайк бидай. бимону сразу биги Добриҷон барое ки майли ок мега. Аминҷон пага шумо ден кор мекунед ё ноч? удалид ки Добриҷон гирифтум номерота. шукри Худо сладкаи шумо созен хубен. ҳозир агане қушид када мемонам Добриҷон. хай агане духтаро ман мебурам
рафта турақуш мекунем добрӣ. ҳаматон дар раҳмати калон. Апаҷон, сладки уголок, шумо дам раҳмати калон барои дастгириётон.